салому алайкум бародарои азиз. Нарх навои рӯған ва орд дар шаҳри Қурғонтепа, раис Шаҳло, Эмбрем дар ҷои Обтунж. Бародарои азиз, нархҳоро тамошо кунед барои бачаҳои ғариб. Худованд нигаҳдорту боша. Бародаро тамошо кунед. Орд якма якамиё 233 сум. ина бародаро тамошо кунед. Чӣ хеле ки гуфтед, ҳамин хоҳиши шуморо иҷро кардед. иш орди диама ё ки ҳамаш якма. Короче се намуд диюм даст. Короче 233 сум ҷои ми Оптум шаҳр бо арзун мекард 1 сум ним сум. 230 сум ина бародаро. Склади калон. Короче ҷои ами офису ҷои ами ленободию кардиян. ай дига ҷон 10 сум иҷа арзун баст. ай дига ҷон да иҷа арзун ам ҷаб даст бародаро. ина 227 сомонӣ. ина бародаро тамошо кунед. беҳтарин ҷои зур, ҷои харби Қурғонтепа, Эмбрем. ина бародаро ҷои ами арзун ам ҷаб даст. хош и чанд кило айна иш ака? 10 кило айна 50 сомонӣ будаст. 205 сум, 208 сум, 45 кило буд. Бош 50 кило будам фирма. ина бародаро тамошо кунед. ҳама каса ҳамаш барои шумо. гарант шқати будаст. ленободию гарант ҷои арзун ам иҷа бародарои азиз. адрес хайми Қурғонтепа, Маслабойка. Короче Қурған айда ай дига ҷо пеши пажалкаи Шаҳло ай бародаро орд. фадмоед ки амиҷо аст. хайли рақамо якам мемонад. ҳозир бибинед. ин рӯған чӣ хела чанд сум? ширинкагиша 83 сомон будааст. 4 литр ширинкаги. ина бародаро равғани хош ҳай орди акам. иш 241 сум. 241 сум. мале ина бародаро ҳама каса тамошо кунед. беҳтарин ина 10 сум ай дига ҷо арзун даст. 244 сум. ина биринҷаё. ина тамошо кунед. нарх навош. ҳамо ина нархошани дидайсан. ҳама каса биринҷи Қазоқистон буду. ҳарроҷи бародаро ина тапидаги аст. тенҷа ҷои беҳтарин ай. ҳама ин демоно складо пурам. ина тамошо кунед. ҷои асосӣ ҷои главниш ҳамиҷа ордми акам диюм ҳамаш ҳаст. пеши Шаҳло, раис Шаҳло бародаро. пеши пажарнӣ, рӯпарӯи пажарнӣ, Эмбрем. Короче ина ҳама каса тамошо кунед. орди мегуфтад. Нечи ака 45 сум ё 45 сум. иш чи ай? 60. барои гово 69 сум будаст. ина аз зинда бошед, саломат бошед бародарои азиз. ина пешкаш шумо гардондем. видеоро падилиса комментар бинависед. иншоаллоҳ чизеро хоҳиш кунем. мо бародаро инаи ҷашни бодирона иҷро мекунем. боқӣ дар амони худо боша. худованд нигаҳдорт боша бародаро барори кор. номеро чанд алака? номерои худо чанд сум? 92 35 07 36. абдураҳмон. раҳмат калом.